یک برادر Россия занг зада масъалаи арматурда мегӯяд ҳамин арматур барои манъали дар кора арматури эронӣ гирам ё ки российский ё ки тоҷикӣ ҳам мешава. бале бародар, арматури тоҷикиам то 5 ошёнара дар манъали дар бетон дар фундаменти ҳамин хона дар ҷое ки истифода мебарӣ то 5 ошёнара 100% мешава. ҳамин арматури тоҷикиам ҳамин хеле оҳан меша, ранги ҳамин эронӣ ва российский ҳамин оҳан мешава. иҷода мақсад ҳамин тоҷикистонам хитоиё кор мекунанд, чугуна алоҳида мемонанд, оҳана алоҳида мекунанд, алюмина алоҳида, меда алоҳида коркард мекунанд, арматура мебуроранд. масъалаи бо як бародар дига мегӯяд ки ин арматураи тоҷикӣ қад мекуниш мешикана. не ихе нест. арматури тоҷикӣ як чанд сол пеш ҳамин заводи ваҳдат буд, баъзе дар байни ҳам як бухта дута сеташ мешикаст, ба хотире ки вай градуси баланда мепухт. вақте градуси баланд мешида арматур ҳамин хел қувватнокиш паст мешида, ҳамин ранги ҳамин бодуринг бари ҳамин хел чиқ чиқ мегӯяд чӯб барин мешикаст. ҳозир ихе нест. арматура мо ҳамин хел ҷош омадага арматура каркас кардагем, арматура ҳаминҷа дар лаборатория пружин бари тов додагем ки масалан сифатноки қувватнокиша бисанҷем. арматураи тоҷикӣ ягон таш намешикана, ягон маркаш, ягон намудуш, ягон заводуш намешикана. мақсад яхе одам мегӯяд ки ӯ заводи уҷай, ӯ заводи бо чӣ мегӯянд DTI, TGI, ZNI, уш зурай, иш безебаи хелай. ҳо баъзе заводо сифатош камтарак хубтар мебиёд, ба хотире ки ҳамун вале ҳамун чизеш печат мезадаги дандона мезадагиш навай хеле дандонадори хушрӯ мебурора. не ки арматура ҳамаш як намуд оҳан мешава, як намуд коркард мешава, як намуд истеҳсол мешава, як намуд марка мешава. арматури тоҷикистона маркаи 400, маркаи 500 гуфта фурӯхта намешава. не ки нафарое ки шумо сохтмон дорем барои ҳамин хонаҳои худтон, барои 5 этаж, барои 2 этаж, барои 1 этаж, барои 3 этаж сохтмонда истифода мебарем. мақсад ҳамин арматури тоҷикӣ бигирем 100% гарантия мешавад.